Елементи дорукунии shape фигура. Елементи shape барои дар форма тасвир намудани фигураҳои гуногуни геометрӣ, чоркунҷа, доира ва ғайра хизмат мерасонад. Вақти кор дар барномаи фигура шумо ҳамаи имкониятҳои дар худбудаи элементи дорукунии shapeро мефаҳмед. Коди барномаро ки дар диск мавҷуд аст мекушоем. барномаи фигураро иҷро мекунем. ҳар вақте ки шумо ба тугмае ки номи фигура оварда шудааст пахш менамоед, ба таври мувофиқ фигура дигар мешавад. Масалан, дар вақти пахш кардан ба тугмаи окружность, яъне доира, фигура ба доира мубаддал мегардад. ғафсии хати фигура бо истифодаи тасмаи тобдиҳӣ иваз карда мешавад. коди барномаи фигура намуди фигура ва ғафсии онро ба истифодаи якчанд процедураҳо дигар менамояд. коди процедураи CMD Rectangle Click. ин процедура дар вақти пахш кардан ба тугмаи росткунҷа иҷро мешавад. ягона оператор дар он ба хосияти шейпи элементи идоракунии Shape All Shapes сифрро мебахшад. дар натиҷа фигура шакли худро дигар мекунад. айнан чунин процедурае барои дигар тугмаҳои фигура муайян карда шудааст. коди процедураи HSB Width Change. процедура дар вақти ҳар бор ҷойивазкунии ползункаи тасмаи тобдиҳии HSB Width Change иҷро мешавад. чӣ тавре ки аз ҷадвали хосияти барномаи фигура маълум аст, хосияти макси тасмаи тобдиҳӣ ба 10 ва хосияти мин бошад ба 1 баробар карда шудааст. аз ин пай бурда мумкин аст ки хосияти value тасмаи тобдиҳӣ қимати худро дар ҳудуди аз 1 то 10 дигар карда метавонад. маҳз дар ҳамин ҳудуд хосияти border width фигура SHP All Shapes дигар мешавад.